маъмурони наҷот дар тоҷикистон мегӯянд, ки соли гузашта ҷони 218 нафарро аз марг наҷот дода ва ё аз вартаи ҳалокат раҳониданд. Раҳбарони кумитаи ҳолатҳои фавқулода рӯзи 11 феврал дар нишасти хабарие дар душанбе гуфтанд, ки соли 2020 ба ин кумита 781 маротиба барои кӯмак муроҷиат карданд ва дар ин сол ҷони 216 нафарро аз марг наҷот доданд. Ба гуфтаи онҳо, аз ин миён 148 нафарро, ки дар ҳоли ғарқ шудан буданд, аз об берун кашиданд. 9 нафари дигарро аз чанголи тармаву селоб раҳо карданд. Бо вуҷуди истоиши мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз корашон дар соли 2020, танқид аз сустии онҳо ва дер расидан ба доди мардуми гирифтор дар мушкилот кам набуд. Соли гузашта сокинони деҳоти селобзада мегуфтанд, ки мақомот ва маъмурони наҷот сари вақт ба кӯмаки онҳо нарасиданд. Дар ҳамин ҳол кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон мегӯяд, ки соли гузашта 515 мавзеи хатарнок барои зиндагиро сабт карданд ва бояд 2 соли дигар садҳо хонавода ба ҷойҳои амн кӯч дода шавад. ҷамшед камолов, сардори сароясати ҳифзи аҳолии кумита, рӯзи 11 феврал дар як нишасти хабарӣ дар душанбе гуфт, дар ин минтақаҳо 24 000 хонавода бо беш аз 158 000 аҳолӣ сукунат доранд. Ба гуфтаи ӯ, то соли 2023 663 оила аз ин маҳаллаҳои ноамн барои зиндагӣ бояд ба минтақаҳои амн кӯч дода шаванд. Дар посух ба ин саволи радиои озодӣ, ки дар душанбе миқдори чунин минтақаҳо чӣ қадар аст, ҷамшед камолов гуфт, дар пойтахт чунин минтақаҳо 10 адад мебошад. Ин маҳаллаҳо дар минтақаи Лучоб ва қисмати шарқии шаҳр ҷой гиранд. Аз минтақаҳои шарқӣ соли гузашта 16 хонавода кӯч дода шуданд, аммо ба далели номуносиб будани маҳалли нави иқомат ин хонаводаҳо ба маҳалли пешини зиндагӣ баргаштанд. Тоҷикистон яке аз кишварҳои осебпазир дар баробари фалокатҳои табиӣ ба мисли тармаву лағжиши хок ва селу обхезӣ аст ва кишвар солона аз фалокатҳо миллионҳо доллар хисорот мебинад.